Shab Channel. با اشتها شما بخیر тамошобини азизи телевизиони душанбе ин аст барномаи бо иштиҳо соат расо 20 бисёри нафарҳо ҷамъ шуданд дар назди дастархонҳои худ ва ман боварӣ дорам ки аксарият нафар ҷамъ шуданд дар назди экранҳои телевизори худ зеро вақти хӯрокхӯрӣ не вақти хӯрок пухтан аст ва баъд аз 1 соат хӯрокам омода мешавад. имрӯз дар меҳмонии мо ва шумо шахсияти беҳамто ҳунарманди воқеан маъруф ва як шахсияти хоксор моҳпайкар Ёрова имрӯз дар меҳмонии мо. ман шуморо хушомадед мегӯям. саломат бошед. ба ошхонаи мо одатан масалан барнома дар тарабхона масалан бо як финҷон қаҳва дигару чизҳо мегузарад. мо имрӯз кор мекунем арақ чак мешакад, мо хӯрок мепазем. имрӯз омода ҳастем. имрӯз кадом хӯрокро мо омода мекунем? хӯроки дамлама, чунки тобистон аст. Бале. Гарм аст, ҳаво гарм аст ва дар ин ҳавои гарм аслан бисёр шахсо сабзавот таҳаммул мекунанд. Бале. ва дамлама яке аз ғизоҳои сабук аст, чун дар таркиби ин ғизо равғанро мо истифода намебарем. Таоман равған истифода бурда намешавад. На, таоман 1 килограмм гӯшт истифода мебарад, вале равған истифода бурда намешавад. Хуб, ин гӯштам ки таоман аст. равған надорад. ин хӯроки парҳезӣ мегӯем амита. Бале, ин парҳезӣ баям ҳисоб мешавад, чун дар инҷо помидор аст, кабути аст. Помидор аст, карам нишон аст. Карам дар охир аст. Карам дар охир мешавад. Хуб, барги ток аст, картошкаю пиёзу сабзӣ бе ин хӯрок намешавад. Бале. با اشتها аз чӣ оғоз мекунем? Хуб, оғоз мекунем аз оне ки мо бояд дегро тасфонем. Тасфонем? Бале. гармияш миёна бошад, баланд бошад? Миёна. Бале. Ба миёна мондем. Хуб, гӯштро гирифта. гӯштро чӣ миқдор гӯшт лозим аст ва хӯрок ки мо худи ҳозир омода мекунем барои чанд нафар муайян шудааст? Хуб, ин хӯрок фикр мекунам барои 10 касам. барои 10 касам кифоя аст? Бале. вақте ки манро мебинанду баъдан мегӯянд ки барои як борист кифоя аст ин хӯрок. Не, барои 10 кас кифоя аст. ҳатто зиёдатӣ мекунад, чун ин хӯрокро ман вақте ки дар Қрим дар сабти филм будам, зодрӯзи як дӯсти хуби ман буд ки унам аз Тоҷикистон буд ва ӯ бо ман маслиҳат кард, гуфт ки чӣ гуна ғизо пазам, чун меҳмонону дӯстон хеле зиёд мешаванд, яъне гурӯҳи эҷодӣ. ман ба ӯ пешниҳод кардам, биё дамлама тайёр мекунем, омода мекунем. Бале. ва дар он ҷо чунин декча набуд. дар он ҷо як деги бузурге буд ва мо ба бозор рафта ҳамаи он лавозимоте ки дар кор буд харидем ва вақте ки ғизо омода шуд, гурӯҳи эҷодӣ онҳо бо лаззат хӯрданд ва ҳатто хоҳиши онро доштанд ки агар боз бошад биёред. Бале. Вале афсус, ками кард. чанд нафар будед? агар хато накунам, шояд як 40 кас буд дар он ҷо. 40 кас буд. дар вақти наворбардорӣ кадом филм буд? ин дар вақти наворбардории филми хазинаи тиллоӣ, яъне ба забони русӣ Золотой запас. Золотой запас. Филм дар бораи чӣ? Филм дар бораи оне ки читав дар Крим бояд дамлама пухт. Бале. На. ин аслан дар бораи муносибатҳои гӯем Афғонистону Русия мерафт. Афғонистони Русия. Бале. гӯштро реза кардем, бале? Бале. гӯштро бояд ҳаҷмаш калон реза кунем. Бале. Калон реза кунем, баъдан помидорро мегирем бо ҳамин тарз бояд ки мо реза кунем. мумкин ин тарз, мумкин боз ҳам калонтар, фарқе надорад. хуш, то ҷое ки ман медонам шумо дар бисёр филмҳо нақш боздед, филмҳои гуногун жанр. то имрӯз гуфта метавонед ки масалан чанд филм ҳаст ки шумо дар он нақш бозӣ кардед? росташро гӯям, ман ҳеҷ вақт ҳисоб намекунед? тақрибан гуфта наметавонам, чун аз он каме хавотир мешавам ки корҳоям камтар мешавад, яъне кори ҳунарии ман дар синемо камтар мешавад, миқдори корам камтар мешавад. аз ин сабаб ман ҳеҷ гоҳ ҳисоб намекунам. ҳисоб намекунед? лекин бениҳоят зиёд фикр мекунам хай на он қадар зиёд, вале каму беш. ман фикр мекунам асlan хосияти афзалиятноки шумо ба ғайр аз оне ки шумо зебо ҳастед, маҳорат доред, дигар чизҳое ки барои шумо фикр ҳар рӯз мегӯянд ин чизро. оди ин чиз мо суҳбат намекунем. оди он суҳбат мекунем ки
шумо бисёртар дар филмҳои истеҳсоли хориҷӣ нақшбозӣ кардаед. Инам яке аз хосияти афзалиятнок ба фикрам. Кадом филмҳо буданд ки шумо нақшбозӣ карда будед? Ман агар хато накунам, як рӯз буд шабакаи телевизионии Россияро пахш карда будам. Дар он ҷо кадом филме рафта истода буд ки шумо намедонам дар куҷо буд, ба кадом духтаре чизе гуфта истода будед, дар ёдам нест кадом филм буд. чӣ намуд либос буд дар ман агар ёдатон бошад? Либоси афғонӣ буд ба фикрам ё ин ки чӣ гуна либосе ки буд дар ёдам нест. Либоси маҳкам буд хулас. Хоб ин филми истеҳсоли Россия якҷоягӣ бо Туркиё. Хуш. Ва мо аслан бояд сафар мекардем, ин филм бояд дар Туркиё сабт мешуд. Ва аз он сабабе ки ҳамон сол каме гӯем аз ҷиҳати сиёсӣ дар худи Туркиё на он қадар хуб буд, баъзи сиёсияшон. Иҷозат надодам. Иҷозат надодам. На. Ва коргардон бо гӯем сарпарасти он филм ба хулосае омаданд ки ин филмро дар шаҳри Геленҷик, яъне дар Краснодар ба навор гиранд. Бале, ба навор гиранд. Ва вақте ки дар он филм ман бо ҳунарманди хеле машҳури Русияву Туркманистону Тоҷикистонам, агар гӯям хато намекунам, Хаҷадурдӣ Нурлиев нақш офаридам. Он кас дар филмҳои мо бисёр нақшҳо бозӣ кардагиян. Якеаш чор кас аз чорсанг истеҳсоли тоҷикфилм ва ҳеҷ будагон филми машҳури тоҷикфилм. Ва манам ҳа гуфтан мегирам, гӯё ки медонам ин филмҳоро. Пиёзро илова намудем, бале? Бале. Сараввал гӯшт, баъдан помидор ва баъди помидор пиёз ва боз ҳам аз болаш боз помидор. Акнун ҳозир мо намакро каме мечӯшем. Амро мекунем. Кифоя аст. Баъдан картошка. Картошкаро калон реза мекунем. Калон, чунки ин об мешавад охир. Фаҳмо. Аз ҳамин бояд мо каме калонтар реза кунем. Дар тӯли фаъолияти худ гуфта метавонед ки нақше буд ки ин нақш воқеан хотирмон буд ва барои шумо нақши рамзӣ аст. Кадом нақш шумо хо дар театр, хо дар кино? Нақши рамзии ман ин аз рӯи асари Чингиз Айтматов рӯзе дарозтар аз қарнҳо дар нақши Найманонам. Вақте ки ман нақш меофарам, бовар кунед худи маро як ҳаяҷони фаро мегирад. Қаҳрамони шумо чӣ гуна қаҳрамон аст дар ин намоиш? Қаҳрамони ман модар аст ва модаре ки ба як сафаре мебарояд ки писари худро мекӯбад, яъне писари ӯро муғулҳо дуздида буданд. Писари ӯро муғул. Шумо нақши асосиро бозӣ мекунед дар ин намоиш? Яке аз он нақшҳои асосӣ. Яке аз он нақшҳои асосӣ. Ва ин нақшро ман бениҳоят дӯст медорам. Яъне ки ин нақш рамзӣ аст барои шумо? Бале. Ин нақш ба ман шояд ҳассосу эҳсоси модаре ки дар он нақш аст, аз он ман бисёр чизҳоро омӯхтам, аз он нақш. Хуш, беҳтарин. Агар шумо масалан ҳамин ҷодаи санъатро интихоб намекардед, ба фикри шумо кӣ мешудед? Ё ин ки будан ҳолатҳое ки гуфта метавонед ки ман шояд санъаткор намешудаму ана ин касбро интихоб мекардам. Буд ҳолатҳое. Будан? Ин ҳолат баъд аз хатми мактаб буд ки ман умуман фикри санъаткор шуданро надоштам. Умуман. Ман аслан хоҳиш доштам омӯзгор шавам. Омӯзгор шавед? Бале. Яъне баъди хатми мактаб хоҳиши зиёде доштам ба донишгоҳи омӯзгорӣ дохил шавам. Вале тақдир аст. Кӣ сабаб шуд? Сабаби оне ки ман санъаткор шудам, аввалан устоди аввалини ман, коре ки он кас барои ман кардан, ман як умр миннатдорам аз он шахси бузург ва ҳунарманди хеле бузург Тағои Мурод Розиқов. Яъне қадамҳои нахустини ман бо кӯмаки он кас сар шуд. Ва албатта падару модар. Падару модар? Бале. Шумо дар оила чанд нафар? Ягона хоҳар дорам. Ягона хоҳар доред? Бале. Вай кас чӣ кор ҳастанд? Дар оилаи мо падарам, модарам, бародарам Шодравон ва хоҳарам, онҳо ҳамашон дар вазорати корҳои дахилат. Бале. Ягона ман шахсе ки омӯзгор шудан мехостиду, вале намедонам чӣ сабаб шуду яку якбора ҳунарманд шудед. Бале. Фарзандони шумо ягон нафарашон интихоб кардан касби шуморо, ё ки мехоҳанд интихоб кардан, ё ки завқ доранд? Не, не. Чанд фарзанд доред шумо? Ман шукр ду писари бузург дорам. Ду писар доред. Дар дилатон мехостед ягон вақт масалан ин бояд актёр шава ё инак ягон роҳи дигари санъатро интихоб намояд? Медонед писари бузургам бисёр писари бузургам гуфта газ изад, ман ба фикрам ягон монолог хонда истодаед дар инҷо. Саҳнаи дуюм, қисмати 3. Не, барои чӣ? Ман чунин ҳарф мезанам. Беҳтарин. Писари бузургам
аслан хоҳиши хеле зиёд дошт санъаткор шавад, не ки дар ҷодаи актёрӣ не, дар ҷодаи сарояндагӣ. дар ҷодаи сарояндагӣ. Бале. ӯ ба ман чандин маротибаҳо муроҷиат кард, ки ман мехоҳам ҳофиз шавам, яъне сарояндагӣ кунам. Ман гуфтам на. Сабаб? Сабаб оне ки ман худам медонам чӣ қадар душвориҳо ҳаст. Бовар кунед. Чӣ қадар душвориҳо ҳаст ва шояд ҳамин бошад сабаб ва сабаби дигараш оне ки истеъдод надошт буда ҷазет. на Истеъдодаш хуб. бовар кунед, консертҳо мемонд. истеъдоди хеле хуб дорад, овози хеле ҳам хуб дорад, вале чӣ касбро интихоб кард бо хоҳиши худаш дар даруни нохунак ин тавр ки бошад? ҳоло вай дар таҳлука аст, яъне ҳоло дар кофтукоб аст. олиам дар кофтукоб аст? Бале. Хоб ба синни чанд расид? Он хатмкунанда аст. Хатмкунандаи мактаб? На, донишгоҳ. Бо кадом ихтисос таҳсил карда истодааст ки ҳоло фикр карда истодааст ки кадом касро интихоб? тасаввур кунед шумо дар донишгоҳ мехонед, дар донишгоҳ таҳсил карда истодед, аммо то воқеъ доред ки кадом касро шумо бояд интихоб кунед. Медонед як чиз аст ки модарашон медонанд аст дӯстон. не, писари ман дар донишгоҳи санъат мехонад. дар донишгоҳи санъат мехонад. Бале, дар донишгоҳи санъат мехонад. Мехонад ба ихтисоси овозхон? На, туризм менеҷмент. Туризм менеҷмент. ҳамин гуна. Вале ман чаро вайро ба онҷо дохил кунондам, чун аз ана ҳамон ҳаваси сарояндагиаш, яъне гӯем ки каме дур шавад. Дур шавад гуфта барои донишгоҳи санъат дар наздики масалан тасаввур кунед дар як аудиторияи дигар дар онҷо масалан бачаҳои дигар суруд мехонад, ӯ дар онҷо нишаста дар бораи масалан мегӯяд ки давлати навбатии мо давлат аст ки дар онҷо масалан чӣ гуна хусусиятҳо доранд ва чӣ гуна шароит доранд барои туризм. ҳамин тавр. мо акнун барги токро гирифтем. Бале. барги токро гирифта онҳоро пам карда бояд ба болои картошкаи резакардаи мо гузорем. Бале. Дуруст? Бале. фаҳмо. ҳар як нафар ҳам нафарони оддӣ, ҳам шахсиятҳои машҳур идеали худро доранд, ё ин ки сарояндаи маҳбуб, ҳунарманди маҳбуби худро доранд. ҳаст дар зиндагии шумо чунин нафароне ки шумо ба онҳо пайравӣ мекунед, ё ин ки аз аввал орзу доштед ки мисли онҳо бошед? медонед, ман гуфта наметавонам ки идеал аст, чун вақте ки ту идеал интихоб мекунӣ ё ки барои худ як кумире интихоб мекунӣ, ту мисли мухлиси ашадии ӯ бояд шавӣ, яъне таърихи ӯро, зиндагии ӯро, ҳаёти ӯро ба пуррагӣ бояд бидонӣ. ҳамин тавр аст ё не? Вале дар ман чунин нест. Вале ман дӯст дорам, сарояндаи машҳури дунё, сарояндаи дӯстдоштании ман аст. Ин Гугуш аст. Гугуш аст. Бале. Дӯст медоред? Беҳам то беҳад ман ӯро сахт дӯст медорам, чун оҳангҳое ки ӯ дорад ва наворҳое ки ман мебинам ва ман хурдсол будам ки филмҳои ӯро дида будам. То ҳол гӯш мекунам ва то ҳол хотирмон аст. Сурудашро медонед аз ҷудо ин ки не? Каму беш. Каму беш мехонем? На. Иҷро мекунем худ. Ҳеҷ гап не. Не. бовар кунед ин ягон чизи вай надорад, як чизи ғайриоддӣ мешавад. масалан дар хона замзама мекунед ё ин ки дар ҷои кор ё ин ки намедонам дар дигар ҳолатҳое мешаванд ки инсон баъзан вақт мешавад ки шумо медонед ягон сурудаша? шумо гӯед ягон суруд шояд ба ёдам биёяд. ҳаст як суруди деринаш. Ман омадаам вой. Ман медонам ин. Медонед? Ман вой мегӯям, шумо ман омадаам мегӯед. Ман омадаам. Вой. Ман омадаам. Вой. Ишқ фарёд кунам. беҳтарин. Ман фикр мекунам ки ба наздики шумо альбом бароред, альбоми мусиқавӣ. Не, ташаккур. Одама бинам сарояндаҳо бисёр шудаги. бинам бисёр ҳастанд. баъзе нафарон ҳатто калимаро дуруст талаффуз карда наметавонанд, суруд бароварда истоданд. шумо овоз доред, калимаро дуруст талаффуз карда истодед. ҳатма ин як паҳлӯи нави шуморо мекушояд. шояд каме дар хона ва дар вақти кор оҳанг замзама мекунам, хуб барои худ мехонам. Ман шикоят надорам аз оне ки ман гӯши ношунаво дорам. шукр ки гӯшоям хуб мешунаванд, яъне мусиқиро хуб қабул мекунам. Бале, ритмикаям хуб аст ва мехоҳам худамро бисанҷам. Барои худам. барои манам шавқовар, барои фикр мекунам бисёр тамошобинам шавқовар аст ки масалан Моҳпайкар Ёрова альбоми масалан нав ман бе ту ё ин ки ягон намедонам нови альбом чи аст. Не. Чун агар Моҳпайкар Ёрова сароянда шавад, ӯ ҳеҷ вақт чунин оҳангҳои ман бе ту бе ман ихали оҳангҳое намедонам. Чун оҳангҳои фалсафаи зиндагӣ. На, оҳангҳои ба синни соли худам мувофиқ, ба ҳамсолони худам мувофиқ. нуқтаи муҳими дигар
гуфта метавонед ки масалан кумири шумо аз мобайни ҳунармандон масалан соҳаи театр ва кино ягон нафар аст? бале. Ки? Актрисаи Русия Инна Чурикова. Хуш, яке аз шахсиятҳои шахсиятҳои хеле шинохта. Ҳар нақше ки ӯ меофарад, ман бовар кунед аз офаридани нақшҳои ӯ баҳра мебарам ва меомӯзам. мо сабзиро мондем, баъзе ки сабзиро мондем, анамин тавр мегирем, ман кам ман мунтазир ки кай шумо ба ман ёрдам медиҳед. мувофиқи сценарий бод кам фақат савол медиҳед. мо умед барои мебинем ки хӯроке ки мо омода мекунем воқеан ҳам хӯроки болаззат мешавад. Зеро бинёдам шавқовар аст. Дар ин ошхона аллакай мо 10 нашри барнома доштем, 10 нашри барнома. Мо хӯроки итолиёвиро дидем, хӯроки афғониро дидем, хӯроки туркиёро ҳам дидем. Ҳама ҳар гуна хӯрок пухтанд. Шумо имрӯз интихоб кардед дамламаро. бале. ман дамламаро шояд дар ҳаётам як 10 маротиба зиёд хӯрда бошам. бале, дар ҳақиқатам. шумо хӯрда бошед шояд ҳар гуна тайёр карданаш. асосан дар сух мехӯрдам ман. асосан. шояд дамламаи шумо камтар фарқ дорад. шояд. Акнун карамро мегирем, бале. Чӣ гуна онро бояд реза кунем? пурраги онро истифода мебарем? бале. ба пурраги як карамро амро мекунем? ҳозир мебинем. ҳозир мебинем? аз ҳаҷми дег вобаста аст. ҳаҷми барои ман ба дег нигоҳ кардам, баъдан ба карам. аслан ин карамро бояд бо баргҳои калон монӣ, яъне ҳаминтавра? бале. кам кӯмак кунам. чун ҳамаш дар буғи худи ҳамон об мешавад. об мешавад. бале, барои мо равған истифода набурдем, зеро ки ҳам помидор об дорад, ҳам гӯшт оби худро ҷудо мекунад, ҳам карам. аз ин мешавад ки мо ҳамашро ҳамроҳ карда наметавонем, дуруст? ҳар як санъаткор масалан гуфтаи худро доранд дар зиндагӣ, ақидаи хеш ё афоризми махсус мегӯянд. масалан дар зиндагӣ ақидае ки шуморо рӯбалад мекунад ва гуфта метавонед ки масалан анамин ақидаи ман аст дар зиндагӣ. шӯри ман он аст ки ҳеҷ гоҳ ба пӯш нанигар. ҳеҷ гоҳ ба пӯш нанигар. бале, доим дар пеш бош. доим дар пеш бош. ҳеҷ гоҳ ба ақиб нанигар, доим дар пеш бош. бале. беҳтарин, беҳтарин. шумо ягон маротиба нақши мардро бозӣ кардед? нақш бозӣ накардам, вале дар ҳаёт мисли мардҳо рафтор мекунам. як бор дигар такрор кунед. яъне чӣ гуна вақте ки ман сухан мекунам, яъне вақте ки ваъда медиҳам, ба ваъдаи худ меистам. ваъда медиҳед, ба ваъдаи худ меистед. бале. яъне ки шумо гуфтани доред ки шумо дар зиндагӣ ҳам зан ва ҳам мард ҳастед. бале. аҳсан мегӯям ман барои шумо ва то як андоз ин шубҳанок менамояд ба назарам. аз кадом сабаб? нигоҳ кунед. шумо зани зебо, нигоҳ кунед, ҳунарманди шинохта воқеан машҳур дар ҷумҳурии мо ва берун аз он. чӣ гуна шумо масалан нақши мардро дар зиндагии худ бозӣ мекунед? зан бояд дар хона бошад ва оташдони хона ҳеҷ гоҳ хомӯш набошад. хуш. вале мард бояд бо хӯроку бо зиндагӣ гӯем таъмин кунад зани худро. бале. яъне бо хурди хӯрок, бо либос, бо тамоми таҷҳизотҳое ки дар зиндагӣ бояд таъмин кунад. таъмин кунад. ва ҳардуи ин дар зиммаи ман аст. ҳардуи ин дар зиммаи шумо аст. бале. ман дигар суол наметиҳам. ба қавли ки мавзӯъ маҳкам. барои иҷро намудани ин ё нақш шумо чӣ гуна тайёрӣ мебинед? омодагӣ чӣ гуна мебинед? дар филм ё дар театр? аввал дар филм. фарқият аст. дар филм душвортар аст омодагӣ дидан ё ки дар театр? ё ҳарду. ё ҳарду. дар филм чӣ гуна омодагӣ мебинед? дар филм вақте ки коргардон меояд ба ман ана ҳамон сценарии худро пешниҳод мекунад. хуш. хуб ман барои худ меомӯзам ва характери он нақше ки ман меофарам пайдо мекунам. яъне барои худ тасаввур мекунам ки ӯ пеш чӣ гуна зиндагӣ мебурд ва ҳоло дар кадом ҳолат аст. тарҷумаи ҳоли ӯро бояд. ман умуман дар бораи сценарияҳои дуру дарозе ки ҳастам онро чӣ гуна аз ёд мекунед? барои ман шавқовар аст. масалан 4 қатор шеърро аз ёд кардан, аз худ кардан бениҳоят ҳам душвор. вақте ки дар он ҷо бибинӣ чӣ қадар сценария нависта шудааст, онро бояд шумо аз ёд донед ва масалан агар як саҳнаи филм бошад, дар як саҳнаи филм дар он ҷо 3-4 дақиқа ё 5 дақиқа бошад, шумо бояд тақрибан 20 ҷумларо ҳам баъзан вақт гӯед. чӣ гуна аз ёд мекунед? вақте ки ана ҳамон сценариёро мебирам, ту аллакай ба он омода мешавӣ ва нақшаи кории худро мекашӣ. нақшаи кории худ. бале, дар кадом рӯз мешавад ва пеш аз он рӯзи наворгирӣ хуш. ту бояд аллакай омода бошӣ. омода бош. филме ки
масалан 10 рӯз наворбардорӣ мешавад. дар он ҷо масалан нақши шумо ягон 10 варақи А4 аст. дар чӣ қадар вақт шумо онро азёд мекунед? Моҳ? Не, 10 рӯзи пурра 10 рӯзи пурра кадрои туро намегиранд. хуш. Чун як муддати танаффус ҳам бояд бошад. ва дар ин муддатҳо аллакай ту ҳам суханҳои худро азёд мекунӣ ва ҳам ҳолати он персонажатро мефаҳмӣ. фаҳмо. дар театр бошад мешавад ҳама хел ки 1 моҳ 2 моҳ кор 1 моҳ 2 моҳ, зеро ки дар он ҷо як бор намоиш медиҳӣ, намоишат хато шуд, дубли дуюм нест. нест. Дубли дуюм нест. Нест. Театр нисбатан душвортар ба фикрам. Не, ҳардуяш душвор. Ҳардуяш душвор. Ҳозира тамошобини моро фиреб карда намешавад. Ҳозира тамошобини фиреб карда намешавад. Оиди тамошобини мо ва умуман истеҳсоли тоҷик кино ва филмҳое ки айни замон дар Тоҷикистон наворбардорӣ шуда истоданд ва аллакай наворбардорӣ карда шуданд. Оиди сифат, оиди муҳтаво шумо чӣ гуна фикр доред? Масалан, гуфта метавонед ки ҳаст филме ки таи масалан 3, 4, 5 соли охир филми хуб буд дар Тоҷикистон аз ҷиҳати касбият. Аз ҷиҳати касбият метавон гуфт ки филмҳои коргардони хеле машҳури Тоҷикистон Мусир Саидов ки якеаш Қиёми рӯз, якеаш Оинаи беҷило ва дигараш Муаллим. Ин дар ҳақиқат дар сатҳи хеле баланд гирифта шуд ва ҳама мутахассисони буданд кор мекарданд дар он филм ки дар ҳақиқат медонистанд ки наворбардорӣ чи аст, коргардонӣ чи аст, пардозгарӣ чи аст, рассомӣ чи аст, декор чи аст. ва мо ҳунармандон бо чунин мутахассисо вақте ки кор мекунем мо аз ин баҳра мебарем. Бале. Паҳлӯи хуби дигараш ҳам он аст ки ҳозир ҷавонҳои мо зиёд такя карда истоданд ба филмҳои нав, яъне ба филмҳои хуб. Ман метавонам гӯям Муҳиддин Ҷураев. Бале, ки филми Ормонҳо. Шумо дар он ҷо нақш бозӣ кардед. Паймон. 12 соли интизорӣ ин филмро мо надидем, вале ман постери филмро дида будам, баъдан анонсҳояшро ва бисёри нафароне ки тамошо кардан аз зал гиря карда баромаданд ва мегӯянд ки филми хуб аст. Аммо чӣ хеле ки дидем то ҳол намоиши пурраи он барои ҳамагон дастрас нест. Намедонам барои чӣ дастрас нест, чун Сухт синамо ин филмро тӯли 1 ҳафта ройгон дар Хуҷанд ва намоиш гузоштанд. Бале. Тӯли 1 ҳафта дар Хуҷанд. Фаҳмо. ман аризаи давогиамро тасдиқ мекунам ва аз шумо хоҳиш мекунам ки никоҳи байни ман ва ҷавобгар бекор карда шавад. Шарванд Амонова, шумо аризаи давогарро шунидед. онро тасдиқ мекунед? муҳтарам суд, даъворо эҳтироф менамоям. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки даъвои даъвогарро қонеъ гардонед. иҷозат диҳед. марҳамат. رفتی و گمان کردی که میمیرم بزیری غصه بارانی غمی هجران ندانستی که من آغاز میگیرم زی انجامه که بخشیدی عزیزی جان، حیفی تو زی انجامه که بخشیدی عزیزی جان. مرا مجبور میسازی که شرمم آید. ببخش، من نمیخواستم که تو رو رنجانم. من به تو بسیار چیز گفتم
دلی زن را شکستن میتوان اما غرورش زیر پا کردن نمیتونی و فخری من همین زن بودنم باشد تو بالاتر از این شایستگی دانی نمیگویم که آسان است تنهایی نمیگویم گریستن را نمیدانم میانی ازدهامی غصه حالکی علیه درد عشقت مرد میمانم میرفتی و گمان کردی که میمیرم بزیری غصه بارانی غمی هجران ندانستی که من آغاز میگیرم زی انجامه که بخشیدی عزیزی جان زی انجامه که بخشیدی عزیزی جان من خوشت آمند تو تنها آن کاری رو میکنی که من میفرمایم دکتر شدن خواهی از خانه من دفع شو میگوید که اکایم را از باعث مواد ناسالم حبس کردند و همش تو عیب دار کثافت گمشم عروسی لبایی ندم و خانه ما بدبختی آوردی اینش کم بود که دخترتان دغل و تنبل است باز با شوهرش خیانت میکند ما رو در تمام محله شرمنده کرده دخترت با مردهای بیگانه ماشین سواری میکند رفته خودت از وی نغزه کش پرس گمان کردی پرو بولم اگر کندی چو مرغی زخمی در لانه میمیرم مرا در سینه تا عشقی پریدن هست به سمت آسمان پرواز میگیرم از این غصه نمیمیرم که تنهایم ولی در داه ندانستی تو دنیایم اگرچه پاره کردی شیشه قلبم بدان هر پاره نور بخشد و فردایم رفتی و گمان کردی که میمیرم یا من یا وی بزیری غصه بارانی غمی هجران ندانستی که من آغاز میگیرم زی انجامه که بخشیدی عزیزی جان زی انجامه که بخشیدی عزیزی جان با صبر و طاقت زنی تاجیک چی برابر شده میتواند کلفت و محرومیت درد و رنج هجران و جدایی خیانت و تحقیر شما بخشش مرا میخواهید این دشوار نیست من به این کار و کردار هم قادرم 12 سال انتظاری این هنوز حد نهایی تاب و طاقت زنی تاجیک نیست لیکن آیا آن را قدر میکنند؟ қадамҳои нахустин монда истодааст набиҷон пирматов. набиҷон пирматов филми бале арӯси замонавӣ. ман таъриф намекунам аз оне ки ман худам дар он ҷо нақш офаридам аз ин сабаб не аз сабаби оне ки
бубинед дар мо филмҳои масҳака кам мегиранд. Кам мегиранд. мардум каме хаста шудааст аз он мелодрамаву аз он фоҷиаву аз он гирияву аз он доду фиғон. Бале. мо мехоҳем каме ханда кунем, каме хушҳол шавем вақте ки ҳар як филми масакаро бубинем. Ҳамин тавр аст ё не? Ва Набиҷон аз ин ҷиҳат бурд кард. Яъне бо ана ҳамин филми Арӯси замонавӣ ки бисёре гуфтанд ки монанд аст ба филми истеҳсоли Узбекистон. Ман бо ин розиам. Бале, дуруст. Вале бубинед, мардум чӣ гуна оро пазируфт бениятам хуб ва пазируфт. хоҳиш карданд ки Арӯси замонавӣ боз ду давом диҳад. Дуашам хуб қабул кардан. Ман як чизро мегӯям. Дар ҳақиқатам филмҳои касбӣ дар ҷумҳурии мо бисёр ҳастанд, коргардонҳои хуб ҳастанд. Аммо бисёр шахсиятҳо масалан мегӯянд ки ин филме аст ки умуман ин филм нест. ё ки ин аз лиҳози касбият коста аст ва дигару ҳолатҳо. ба шумо як чизро гуфтанӣ ҳастам ки мисол шахсоне ки дар ҷодаи кино бисёр кор кардагӣ ҳастанд ва ҳар як нозукии филмро медонанд. Онҳо ман ҳам гоҳе дар ҳамин ҳолат мешавам ки ман камбудии филмро мекобам. Яъне дар ин филм ба пуррагӣ не, аз ҷиҳати ҳунари актёрӣ ман нигоҳ мекунам ва вақте ки ҳарфҳои тамошобинро мешунавам, тамошобини оддиро ва баҳои онҳоро ман мешунавам, ба худ хулосаи дигаре мебарорам ки яъне хуб баромадааст. Бале, зурай, девона шай. Масалан дигар ҳаминтавр суханҳо мешаванд. Барои ҳамин кор кардан лозим аст. Ин гапе ки ту натавонистӣ, ман накардам, не, умуман кор кардан лозим аст ва ин хо соҳаи телевизион аст, хо истеҳсоли кино аст, хо театр аст. Умуман кор кардан лозим аст. Ҳеҷ касро айбдор кардан лозим нест. Аз худи мо вобастагӣ дорад. Шароит ҳаст, имконият ҳаст, танҳо меҳнатдӯст шудан лозим асту халос. баъд аз он мо ҳамроҳ кардем укробро, бале, дуруст? Укробро ҳамроҳ кардем. Акнун бояд аловашро баланд мекунем. Акнун бояд аловашро каме паст кунем. Паст мекунем? Бале. Хуш, ман паст кардам. Маҳкам мекунем. Чӣ қадар бояд истад? Як ним соатак бояд истад. Як ним соатак бояд истад. идомаи барномаи бо иштиҳод дар телевизиони Душанбе. имрӯз ҳамроҳи мо ҳунарманди шинохта, шахсияти беҳамто, хонуми воқеан ҳам зебо Мопайкар Ёрова ва мо имрӯз омода карда истодаем, пухта истодаем дамлама. Бале, як бор дигар ман хоҳиш мекунам нафароне ки шояд худи ҳозир пайвастан барои онҳо дастурамал ё ки рецепти янамин хӯроки худро мегуфтед. Чӣ кор кардем, чӣ лозим буд? Дар аввал гӯшт. Дар аввал гӯшт. Гӯшти гӯсфанд. Пас он метавонем помидор ё ин ки пиёз. Ба навбат фарқ надорад. Фарқ надорад? Ҳамроҳ кунем. Хуб ҳамаашро қабат-қабат бояд. Мисалан гӯштро мондем, баъдан ба болои он помидор мегузорем, баъди помидор пиёз мегузорем. Баъд боз помидор, баъд картошка, баъд сабзӣ, ана баъд агар булғорӣ бошад, булғорӣ, хуб карам, барги ток ва боз ҳанамин хел бо навбат. Яъне қабат-қабат ки инҳоро гузоштем, боз ҳам такрори ҳамино. Пас он дар охир фақат карамро онро меҷӯшонем ва намеҷӯшонем. Карамро ба болои ҳамаи ин сабзавотҳо мемонем, бале, ва бо кабутӣ мепӯшонем ва дар муддати ним соат мемонем ки то бо ҳамон ширинӣ ана ҳамон сабзавотҳо бо ҳамон гӯем با همون گویم ها آماده شد بامزه شود بله آبدار در روغن استفاده بردن همیشه در دملمای ما استفاده نبردیم زیرا که پمیدورم کارتوشکم کرمم همش آبی خودش رو جدا میکند و بولذت میشد تشکر امروزا با چیکار بار مشغول هستید کدام لایحه ها дар театр ё кино ё ягон кинои навро интизор шавем? Ба наздикӣ дар як филме ки кӯтоҳ муддат нақш офаридам ва ҳамчун коргардон ҳам. Ҳамчун коргардон? Бале, ҳамчун коргардон каме худро санҷидам ва аз ин қонеам шудам. Қонеъ шудед? Бале, чун вақте ки ба ман гуфтанд ки шумо бояд коргардони филм шавед. Вале гуфтам на, ин вазифаи ман нест. Барои коргардони филм шудан, филмбардорӣ бояд омӯзӣ, хонӣ. Бале, ман ки ҳунарманд ҳастам. Дар оянда ҳастанд як ду се нақшаҳое ки бояд филмҳои навро кор кунем. Бояд кор кунем? Бале, яке он дар Хуҷанд ба навор гирифта мешавад. Яке дигараш дар худи Душанбе ва яке дигараш фикр мекунам агар
ман ки аз он кастинг гузаштам, як филме ҳаст бо ҳамкории Русия ва Амрико. беҳтарин. Яъне даъватӣ шудам хуш ва мунтазири даъвати аниқ ҳастам. даъвати аниқ ҳастед? Бале. мо боварӣ дорем ки ин даъват аниқ мешавад, аз кастинг мегузаред. Чӣ гуна мувофиқат ёрма аз кастинг мезанам? Ман намедонам. Вақте ки 40 нафар ё 50 нафар биёд ба кастинг, вақте ки мувофиқат ёр медам, мегӯям тамом, нуқта. Якчанд лоиҳаи навро интизор шудан мумкин аст аз шумо. ва оиди коргардонӣ намехоҳед ки худро санҷед дар ягон филми калон ҳамчун коргардон? Не, медонед мубориз, дар филми калон аввалан набояд худро санҷӣ. Дар филми кӯтоҳи ки ҳаҷмаш хеле хурд аст, метавонӣ санҷӣ аз ҷиҳати, яъне ту бояд бо наворбардорони профессионале кор кунӣ, ҳамкорӣ кунӣ. Ту бояд рассоми хуб дошта бошӣ ва ту бояд аввалан сценарии хуб дошта бошӣ, филмномаи хуб дошта бошӣ. Вақте ки ин чизҳо ҳастанд, ин барои коргардон аллакай каме осон аст, каме сабуктар мешавад кори ӯ. Агар коргардон мутахассис набошад, агар коргардона кори якумаш бошад, кори якумаш бошад, бале, кори дуюмаш бошад, се нуқта. кинои истеҳсоли мо, кинои тоҷикӣ чӣ хусусияти фарқкунанда дорад аз филмҳои хориҷӣ ё ин ки дигар масалан ё давлатҳои мустақило мегӯем, масалан давлатҳои ҳамсоя? Медонед, фарқияташ дар он аст ки дар мо ҳозир филмномаҳои хуб нест. Хуб нест. Яъне мо драматурги филмнавис надорем. Филмнавис, сценариянавис нест. Бале, бале. Вақте ки филмномаат хуб аст, сценария бақувват аст, бовар кунед аз он хеле филми хуб ҳам карда мешавад. Оидиёне ки оператор масалан дар мо ҳаст. Ҳозир аз ин мо танқисӣ намекашем, чун ман бо чандин наворбардорон ҳамкорӣ дорам ва бо чандин коргардонҳои филм ҳамкорӣ дорам ва ҳар яке онро дар кораш мебинам, яъне чӣ гуна кор мекунад. Ва бубинед, ман розӣ шудам аз оне ки дар мо ҳоло ҳаст ва ман гуфта метавонам ки дар мо ва хушҳолам аз он ки дар мо ҷавонҳо зиёдтар ба ин кор шуғл доранд. Ман аз ин хушҳолам ва оно аллакай медонанд ки наворбардор вақте ки навор мегирад, постановочный кадр мегӯяд, он аллакай медонад. Коргардон вазифаро медиҳад. Ва ман аз ин хушҳолам, вале фарқият дар он аст ки каме шояд аз ҷиҳати техникӣ. Аз ҷиҳати техникӣ. Яъне он чизое ки мо дар филмҳои хориҷӣ мебинем, экшн мегӯянд, дар мо ҳоло ин чизҳоро гирифта намешавад. Яъне бо сифати баланд гирифта намешавад. Трюкҳое ки иҷро мекунанд. Бале, дар мо каскадёр нест. Каскадёр нест. Ва баъдан ба фикри ман анамон такмили компютериам дар сатҳи зарурӣ. Албатта ин бояд бошад, албатта ин бояд бошад ва вақте ки ман филмҳои хориҷро мебинам, чӣ тавр ҳунармандони бузурги онҳо, яъне Роберт Де Ниро, Ал Пачино, Сталлоне, як филме ба наздикӣ дида будам, аз 3 қисм иборат аст, чун дар он ҷо ҳама ситораҳои Голливуд бозӣ мекарданд. Неудержимые, боздошт нашавандаҳо. Ва вақте ки ман дидам ки дар он ҷо ин ҳунармандон чӣ гуна бо чолокӣ ба сину соли худ нигоҳ накарда меҷаҳанд, бале, меҷаҳанду мепаранду чӣ кор намоёе нишон намедиҳанд, ман гуфтам наход ҳамин гуна бошанд онҳо. Бале, ман тасаввур мекунам, агар масалан як филм шояд ки масалан ҳамаи ҳунармандони машҳури Тоҷикистонро ҷамъ кунанд, як филми хуб, сифатан хуб филми, масалан шумо Мамаҷон Шодӣ, Қурбони Собир, масалан бисёр нафарон ҳастанд ки дар он ҷо онҳоро гуфтан мумкин аст, умуман шавқовар мешуд. Номашро боз боздошт нашавандагон монданд. Не, медонед, орзуи дерини ман умуман оиди филм он аст ки ман мехостам ки дар бораи тарихи тоҷикон бигиранд. Тарихи тоҷикон. Яъне дар бораи Круши Кабир, яъне дар бораи Спитамен. Бубинед, тарихи мо хеле бой аст ва хеле қадим аст. Агар мо аз тарихи худ филмбардорӣ кунем, яъне як силсила филми хеле хуб кардан мумкин аст ва ҳам ҷавонҳо, ҳам гӯем бузургон, ҳам мутахассисони барҷастаро агар даъват кунем, фикр мекунам бурди мо дар он мешавад ки мо метавонем гуфт ки ба дунё ҳам муаррифӣ карда метавонем ки чӣ гуна Круши Кабир шахсият буд ва чӣ гуна Спитамен шахсият буд. Беҳтарин, яъне ки филми тарихӣ ин орзуи шумо аст ки онро ба навор гиред ё ин ки гиранд. Гиранд. Хӯроки мо чӣ шуд? Ваям гирифтам. Хӯрок ба фикрам аллакай тайёр шуд. Бале. Чӣ кор кунем? Я бор мебинед чӣ гуна аст дар он ҷо? Омода шуда. Омода шуд.
беҳтарин хайрият лаҳзаи дер интизор хоб лаҳзаи дер интизор чӣ гуна бояд гирем аз охир анакун ин ба фикрам ягон чӣ дигар лозим аст мешавад ё инаш беҳтараш ё инаш ана ҳамин бӯй надорад намедонам Бӯй надорад? ёки бинии ман маҳкам аст намедонам хуш бояд яку як бора бо як қисм кашем намитав ана ин нағалтада бояд ҷудо нашаванда қисмҳояш хуш анаминтавр дастсӯзи пироги карам дар ин ҷо метавонем ки ягон шамро монем баъдан ба зодрӯзи ягон нафар ана шам гӯшт сир аст дар ин ҷо баре хуш фикрам кифоя аст кифоя аст ба хабиар гӯшташам монам бед гӯшташа монед дигар нафарон накунам фақат худам озир аст гӯшташро ана ана ой насӯзад бо нағалтад сӯзи бо асос гӯшт нағалтад тамом муҳим нест ки дастим бори сӯхт ё ки гарм шуд ана дамламаи деринтизори мо хуш лавлиро гирифтем акнун корча акнун курча хуш алоида алоида мегирем гӯшташро мегирем биёед боз чӣ кардан лозим аст ман мехоҳам ки хӯрам дамламаро хуш пироги карамии номаш пирог бо карам шавқовар ҳама чиз дар таркибаш аст ҳама чиза ин ҳамаш витамин бояд дар ҷо себ банан дигар чизоро метавонистем ки партема бале ина дамлама мешавад дуруст ё ин ки не мешавад мешавад бале ин дамламаи ширин мешавад дамламаи ширин мешавад фаҳмо хӯрдан мумкин лозим аст чӯ кардам чӣ гуна хӯрам алоида хӯрам ё ин ки ихтиёратон хуш хуш фақат росташро хуш не ман росташро мегӯям ман росташро мегӯям бомаззат дар ҳақиқат бомазза не болаззат карамро ҳам бояд истеъмол кунем озир карам картошка дар ин ҷо бале ҳамаш хуб шуд болаззат аҳсан бале ин дамлаваи мо гӯшташ аст вақте ки ман карамҳои болаззаттар аст барои сабти барномаи шумо меравам гуфтан ки нарав не пурсон шудан ки кадом барнома ман гуфтам бо иштиёқ баъд гуфтам ту ягон хӯрок пухта метавонӣ дар хона гуфтан на дар хона ку медонам берун аз хона яъне дар шумо хӯрок пухта наметавонед не ман хӯрок пухта метавонам вале ман вақти хӯрокпазӣ надорам вақти хӯрокпазӣ надоред гӯшташ махкул шуд ба фикрам дар ҳақиқатам болаззат шудааст беънатам болаззат буд ман муроҷиат мекунам ба тамошобинам мегӯям ки аз дастурамали ин дамламаи махсуси мопайкар ёрва истифода баред дар хонаатон охиранам хӯроки ғизонок аст хӯроки болаззат ман ташаккур мегӯям барои шумо хӯрок як баҳона буд барои асосан аст ки мо як суҳбате доштем ки суҳбат самимӣ буд пеш аз ҳама зеро ки самимият ба фикри ман унсури муҳимтарин аст самимият буд асосан ман фикр мекунам ки то як андоза ягон маълумоти навро пайдо кардан ҳаводорони шумо мухлисони шумо ва дар навбати худ мо хӯроки болаззат пухтем як дастурамали нав шуд асосан аст ки хӯроки болаззат аст пазед дар хонаатон ман ташаккур мегӯям барои шумо ки имрӯз вақти худро ҷудо кардед ман барои шумо бурбориҳо хонам доим муваффақ бошед интизор ҳастем боз ҳам филмҳои навро намоишҳои театрии навро ва боварӣ дорам умед баром медам ки боз ҳам шумо моро ба ҳайрат мегузоред бо эҷодиёти худ бо дастгирии шумо ва бо меҳру муҳаббати мухлисони азизам ташаккури зиёд ин буд барномаи бо иштиҳо имрӯз дар меҳмонии мо шумо буданд ҳунарманди шинохтаи ҷумҳурии тоҷикистон мопайкар ёрова нома дастаи ман муборис усмонов хайру хушна мекунем ҳафтаи оянда вомехӯрем боз ҳам дар барномаи чӣ бо иштиҳо хайр то ҳафтаи оянда имшаб ченнел